салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд хабарҳои ҷолиб ва баҳсу хархашаҳои охири олами варзишро бароятон мегӯяд. Сар мекунем. шаби гузашта низ ду абардастаи аврупоӣ идомаи рақобатҳои Лигаи чемпионҳоро аз даст доданд. Ливерпул назди Реал оҷиз монду, Боруссия Дортмунд пеши Манчестер Сити. шумо аҳамият додед ки бозиҳои ҷавобии марҳилаи плей-оффи Лигаи чемпионҳо ҳамагӣ қариб ба ҳам шабоҳат доштанд? имсол барои дастаҳо муҳим он будааст ки ба истилоҳ як бало карда бозии аввалро зананд. дар бозиҳои ҷавобӣ Бавария аз ПСЖ бартарӣ дошт, Порто аз Челси, Ливерпул аз Реал, вале касе дар бозии аввал бурд кард, ҳамон роҳи худро ба даври дигар ҳамвор сохт. дар бозии дастаҳои Ливерпул ва Реал мухлисон шоҳиди идораи пурраи бозӣ аз ҷониби ливерпулиҳо шуданд, вале мисле ки сурхпӯшҳоро шӯрбахтӣ дунболагир буд ва ё ҳисоби 3-1 дар муқобили Реал чун тилисме рӯи шонаҳои бачаҳои Юрген Клоп маскан гирифтааст. дар финал ҳам 3-1 буд ва акнун ин навбат ҳам ба қавле аз 1000 фурсати 100%-и мерсисайдиҳо ҳадди ақал як тӯб ба дарвоза ворид нашуд. Юрген Клоп пешорӯи журналистон баъди бозӣ гуфтааст ки вазъияти мо бо мурури вақт хеле бад гардид. мо хуб оғоз кардем ва зуд фурсатҳои зиёдеро созмон додем. дар қисми дуюм Реал аз мо дида бозиро зиёдтар идора мекард. аммо мо Ливерпул ҳастем ва соли оянда бояд мо дар ин мусобиқа иштирок кунем, чун ҳама медонанд ки ин мусобиқа барои мо чӣ аҳамияте дорад. голи сеюми мадридиҳо моро дилшикаста кард. агар дар 15 дақиқаи аввали бозӣ мо гол мезадем, ҳама чӣ дигар мешуд, гуфтааст Юрген Клоп. дар 15 дақиқа гол задан албатта ки вазъиятро дигар мекунад. чизе аз ҳама асосии футбол ин гол аст. гол ки зади вазъият автоматӣ дигар мешавад. хулас калимаи агар як баҳонаи кӯдакӣ аст. ба зиракии Юрген Клоп касе шубҳа надорад, аммо дар саҳифаҳои иҷтимоии мухлисони мадридӣ ба автобуси дастаи шоҳона ҳамла кардан бо шишаву сангпораҳоро пеш аз бозӣ дар назди майдони Ливерпул ба қавле бори сари Клоп карданро ҳеҷ қабул надорам. шумо огаҳед ки пеш аз бозӣ одамони номаълум автобуси дастаи Реалро дар Ливерпул бо шишаву сангу ашёҳои дигар мавриди ҳамла қарор доданд ва дар навор дида мешавад ки ҳатто шишаҳои автобусро шикастаанд. журналисти варзишӣ Анхел Диас дар твиттер расонаӣ кард ки дар роҳи омадан ба назди майдони Ливерпул ногаҳон автобуси Реал мавриди ҳамла қарор гирифт ва кор то ҷое расид ки шишаи тирезае ки он ҷо Зинедин Зидан нишаста буд бо шишаи машрубот шикаста шуд, вале хушбахтона касе осеби ҷиддӣ нагирифт. мухлисони мадридӣ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бедалел Юрген Клопро дар ин қазия гунаҳгор медонанд ва бар онанд ки гӯё ӯ барои шикасти рӯҳияи бозигарони Мадрид ин корро махсус ташкил карда бошад. хулас ман бовар надорам ки ин корро кадом як шахси масъули дастаи Ливерпул созмон дода бошад. мухлисони Ливерпул қариб ҳамаашон ҳамин хел хислат доранд, ё не? мо дирӯз Манчестер Ситиро мавриди интиқод қарор додем ва гуфтем ки Гвардиола бо ин қадар харидҳои калону ба истилоҳ доду дағдағаи баланд ягон маротиба ба марҳилаи нимниҳоии Лигаи чемпионҳо набаромадааст. имшаб барои аввалин бор ӯ тавонист ки дар тӯли фаъолияти корияш дар ин даста ба марҳилаи нимниҳоӣ раҳсипор гардад. ӯ шаби гузашта Боруссия Дортмундро бо ҳисоби умумӣ 4-2 шикаст дод ва ниҳоятан орзуи чандсолаи худро амалӣ намуд. аммо шумо медонед ки Гвардиола барои ба ин давр роҳ ёфтан чӣ масрафҳое кардааст? Пеп Гвардиола барои роҳхат ёфтан ба марҳилаи нимниҳоии Лигаи чемпионҳо 5 соли ҳаёти худ ва маблағи беш аз 632 миллион евро сарф кардааст. инро журналисти машҳури варзишӣ Танкреди Палмери дар твиттери худ расонаӣ кард ва албатта ки ин далели овардаи ӯ дар ҷои шаҳр мухолифони зиёди Гвардиоларо ба ҳам овард. онҳо мегӯянд Гвардиола зур бошад бо пули калон футболбозони беҳтаринро харида даста насозад, мисли Юрген Клоп ва Жозе Мауриньо аз бозингарони оддӣ дастау ситора созад. як далели аҷиби атрофи дарвозабони дастаи ПСЖ Кейлор Навас.
дирӯз як расонаи иттилоотии варзишӣ омори аҷиберо дар мавриди Кейлор Навас расонаӣ кард. ин дарвозабони костарикагӣ ҳеҷ гоҳ дар марҳилаҳои плей-оффи Лигаи Чемпионҳо ба шикаст мувоҷеҳ нашудааст ва агар шикаст хӯрда бошад ҳам танҳо дар финал. Кейлор Навас соли 2014 ба дастаи шоҳона пайваст ва як сол дар курсии эҳтиётӣ гоҳ-гоҳ Икер Касилиасро иваз мекард. аз соли 2016 ӯ дарвозабони ҳайати асосии дастаи Реал гардид ки пайи ҳам 3 маротиба ба гирифтани ҷоми Лигаи Чемпионҳо мушарраф гардид. мавсими 2018-2019 дастаи Реал дар марҳилаи якашниҳоӣ аз дастаи Аякс ба шикаст мувоҷеҳ гардид ки ҳамон рӯз дарвозаи гаразмониҳоро Тибо Куртуа ҳимоя мекард. баъдан ӯ мавсими гузашта ба дастаи ПСЖ рафт ки дастаи Парижӣ то ба финали мусобиқаи мазкур рафт ва он ҷо аз дастаи Бавария шикаст хӯрд. ман ку ба тилисму чизҳои хурофатӣ он қадар бовар надорам, вале дар хурдӣ ба футболкаи Франческо Тоти хуб бозӣ мекардам. бо дигарош чӣ хеле ки намешуд. кӯдакӣ охӣ. собиқ бозигари дастаи Бавария ва мунтахаби Олмон Лотар Матеус гуфтааст ки сармураббии дастаи Бавария Ханс Дитер Флик охирин моҳи мураббигиашро дар дастаи Бавария сипарӣ мекунад. ин дар ҳоле расонаӣ шуд ки сару садоҳо дар мавриди ба мувофиқа нарасидани Ханси Флик ва директори варзишии дастаи Бавария Хасан Салихамиджич бобати трансфер ва мушкилотҳои кадрӣ зиёд шуд ва кор то ҷое расид ки Флик ин тобистон дастаро тарк намояд. Лотар Матеус ҳамчунин илова кардааст ки сабаби дигар аз симати сармураббигии дастаи мюнхенӣ канор рафтани Ханси Флик ин пешниҳоди иттифоқи футболи Олмон аст ки ӯро номзади асосӣ барои сармураббигии мунтахаби Олмон медонанд. Лотар Матеус навиштааст ки бозӣ бо ПСЖ охирин рақобати Ханси Флик ба ҳайси сармураббии дастаи Бавария аст. ӯ ба наздикӣ бо мунтахаби Олмон шартнома мебандад ки ин аз бошгоҳи Бавария дида муҳимтар аст. навиштааст Лотар Матеус: агар ман президенти бошгоҳи Бавария мешудам, мураббие чун Ханси Фликро ба 100 то директори варзишӣ иваз намекардам. бечора ба бозигароне ки чандтои онро ҳатто худаш намешиносад то ин марҳилаҳо омад. аз Юрген Клоп дар мавриди истеъдоди футболбози дастаи Реал Винисиус Жуниор ва 2 голи задаи ӯ дар бозии аввал пурсиданд. инро журналистон дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои Реал ва Ливерпул аз олмонӣ пурсиданд: ба фикри шумо Клоп дар бораи Винисиус чӣ андеша дошта бошад? ман гуфтам ҳоло ин мураббӣ ҳатман аз якравӣ ва ё худ якатозии Винисиус интиқод мекунад ки на, баръакс. журналистон аз ӯ пурсиданд ки Винисиус ба дарвозаи дастаи шумо 2 гол зад, шумо ба ин чӣ мегӯед? ӯ гуфтааст ки дубли Винисиус таъсиргузор буд, вале ҳайратовар набуд. вақте Реал ин бозигарро аз Бразилия овард, маълум буд ки ояндаи дурахшон дорад. оҳиста оҳиста бозиҳои ӯ беҳтар гардид. голи аввали ӯро мо метавонистем ки садди роҳ шавем, аммо ба голи дуюмаш тамоман гап нест. зарбаи ҳавоиро қавида бо як расиш зуд гол задан. ин хеле зебо буд, гуфтааст Юрген Клоп. медонед барои чӣ ҷавоби Клоп дар мавриди Винисиус аҷиб буд? чун Юрген Клоп ҳар бозингарро қабул надорад. акнун сару садоҳо дар мавриди дастаи Ювентусро тарк намудани Роналду зиёд шуданд. дирӯз расонаи боэътимоди итолиёвӣ Calcio Mercato дар ин бобат хабаре нашр кард ки он ҷо чунин навишта шудааст: Криштиану барои мақсади муайян надоштани даста мехоҳад он ҷоро тарк намояд. ӯ ба Ювентус омад то ҷоми Лигаи Чемпионҳоро соҳиб гардад, вале дар муддати 3 соли фаъолияташ дар ин даста аз ҳама дастоварди беҳтаринаш дар ин мусобиқа марҳилаи якчорниҳоӣ буд ки ин португалиро қаноатманд кардан наметавонад. аз ин рӯ 2 дастаи аврупоӣ ба ӯ маъруз зоҳир намуданд ки ин якеаш Манчестер Юнайтед аст ва яке дигараш ПСЖ. Манчестер Юнайтед пешниҳоди онро дорад ки гузариши Роналду ба МЮ тавассути бартер анҷом дода шавад, яъне Пол Погба ба Ювентус ва Криштиану Роналду ба Манчестер Юнайтед. ПСЖ тӯли чанд рӯз шуд бобати гузариши Роналду бо дастаи Туринӣ гуфтугӯ мегузаронад ва дастаи Туринӣ барои ин гузариш ё Мауро Икардиро мехоҳад ё Мозе Кинро. агар Роналду ҳамин сол аз Ювентус наравад, дигар тамом. гумонам бо ин аҳвол мавсими оянда Ювентусро ҳатто дар ҷадвали серия А намебинем. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.